ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ту подписчикои канали Саудо ТВ, мардуми дурай ватан, шахсиятое ки доимо Саудо ТВ-ра тамошо мекунена ба хотири харид кардани хона, замин, квартираҳои фурӯшӣ. имрӯза числа 26 августи соли 2025 навори хонаҳои фурӯшӣ арзон дар канали Саудо ТВ пешкаштон мешавад, тамошо кунед. барои реклама рақамҳои хидмат мегузорам. шояд дар шумо замин, хона, мошин, квартира, аппарат, техника чизе боша, метонен дар WhatsApp муроҷиат бикунен, дар YouTube, TikTok, Instagram, Somonteje, хулас ҳаракат мекунем дар кӯтоҳтарин муддат савдо када хонатона битем бача азиз. нархҳои хонаҳоро хушрӯ гӯш кунен, адресҳоро гӯш кунен, видеоро тамошо кунен, кадом хонае ки маъқул мешава фақат аз думи канали ма Саудо ТВ занг занед. лайкҳоро монед, навора сар мекунем бача азиз. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати грузопирёзки Акаи Нозима тавсиятон метем ки пашти ҳар ҳафта боршон ба Туркистон мераса. тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. мақсад ба дили пур аз думи канали ютуби Саудо ТВ занг занед. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада худшон бортона мегиранд, прямои Туркистон баранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кӯлоб, Фарҳор, Ҳамадонӣ ва дигар ҷои Туркистон хулас боршон мераса. ҳар ҳафта пашти боршон Туркистон баробар азиз аз думи канали мо занг занед. беҳтарин ширкат, ширкати боварнок, ширкати Акаи Нозим марамат срочно боротона занг дада роҳ кунем бародар азиз. дӯстон, мегзарем ба якумин комбайни фурӯшӣ. просто комбайн срочно бад дар байни ҳамин хонаҳо мондем бача азиз. шояд ягон тат бихарӣ, арзони бад мондемш. комбайни фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ. адрес: ноҳияи Рӯдакӣ, Турецкияй, ҳамагӣ 15 рӯз коркардагиай нав панавай. нархша 70 000 мегем, боз савдои соз мекунем. ҳама ҷош просто нав 100% ҳай. ҳамин 15 рӯз кор фармондем, яъне ки мода далчи дар кор нашид. одамое ки эҳтиёҷ ба ҳамхелӣ комбайно дорен, ё ки ягон дӯстотон, бародаротон, хештаборотон да ҳамин хеле комбайн лозим боша, агар акара номероша роӣ кунед, ё ки ҳамин видеора падилиса кунед бачаҳо. оиди комбайн 70 000 сум арзон мешава. мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ. фақат далчи хонаҳоро навор мекунед, тамошо кунед. як ҳуҷрага квартира ҳастае ки 38 квадратни метр, 13 микрорайон, шаҳри Хуҷанд, назди мактаби 23. 245 000 сум, шаҳри Хуҷанд қарор дорад бача азиз. просто зури бад нигоҳ кунед. 245 000 сум, 38 квадрат, қариб ки 40 квадрат. як ҳуҷрага 13 микрорайони шаҳри Хуҷанд, назди мактаби 23. дӯстон, мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. квартираи фурӯшӣ мо дар ҳамин дом қарор дорад. ин дом боша, яъне ки хонаи мо дар ҳамин дом дар 4 этаж, дуҳуҷрага, масоҳати 50 метри квадратӣ. дом дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар гардиши Ленинград қарор дорад. коробка бача азиз. савдо мешава. срочно 50 квадрата 221 000 сум. нархи созай, чем дига нархҳо хела, мақсад хела созай, чем дига нархҳо. хона ҳамин ҳолат, одамое ки аз фабрика Ленинград квартира хостен, акада занг занен, ватсапшон 0304 ахираш муомила кунен, маълумоти пураша бигирен. 221 та боз серьёзни савдо дорад. фақат аз думи канали мо дӯстон занг бизанед. ва дӯстон, мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. квартираи фурӯшӣ мо дар ҳамин дом қарор дорад. ин дом бошад дар шаҳри Ваҳдат, дар сентри Ваҳдат.
лаби роҳи калон светофори пажаркаи кӯҳнада қарор доштааст. яъне ки дуҳуҷрага масоҳати 50 квадрат метр. нарх 330 000 боз арзон мешавад. телефон ватсап як рақам ҳардаш пайвастай метавонед муроҷиат кунед. хонаи тайёраи медрои зиндагӣ мекунед. доми 11 этажа хона дар 8 этаж қарор дорад. доми замонавӣ лаби роҳи калон лифт дора, об свет постоянӣ ҳастай сентри шаҳри ваҳдат абача 330 000 да 50 квадрат ремонтои дараҷаи олӣ. мактаб банисаву садик супермаркет ҳама пеши домда қарор дорад. успед кинем бачаҳо, хеле нархҳо редка мешавад. занг за аз умми канали мо салом расонед. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира 7 этаж, як ҳуҷраи 45 квадрат. хоб 14 микрорайон, шаҳри бохтар, қурғани пешина, 250 000 сомонӣ. одамое ки аз бохтар квартирахар ҳастен ку мада занг мезанем ки ягон 45-50 квадратаи арзон боша, инам арамад 250 000, ҳами 50 000 дига мегирен, дар ҳамин хона расход мекунен. иншоаллоҳ зиндагии шоҳонара сар мекунен. агар 10 000 да термикс, холодильник, телевизор, стиральни машинеро бигирен, агар мешавад 40 000 ремонтш мекунен. худо хоҳад зиндагии беҳтарин. хеле ки ин фикри ақидаи Саудо ТВ ҳай. шуморо хай худотон медонен дар ватсапшон срочно ҳай пул дар кораи саудо мегӯянд. дар ҳамин дом хонаи мо қарор дорад бача азиз. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар ноҳияи ёвон бача азиз. анаи хона ҳам просто хона зури бад ғалтид. хеле хонаҳо гуфтесам ку редка мешава. 350 000 мега бо арзон мешава. хуби хона да чи ай? просто дар ноҳияи ёвон деҳаи қамбарӣ, деҳаи ободай, овш дар дохили хона ҳай 24 соатаи. светиш ҳай ҳастай. 4 дар хона дора, 8 сотик замин дора. хона да камера задаги бача азиз. гирду атроф маҳкам кардаги ай. хоб тагш 10 метра подвал. хоб калидори 10 метра тагш подвал ай. 4 комнатаи 5 ба 3, калидори 10 метра обсвет дора. хонара 3 сол пеш сохтагиян ба кирпичи лоӣ. наздикии мактаб, медпункт, масҷид дора. ҳуҷҷатҳо ҳама садай, яхпаспорт дора. подвали 10 метра дора. хоб болош коридор, ошхона, кухни. оғили 15 метра дора. просто бачаҳо ҳамун одамое ки серьёзни 350 000 мега бо арзон мешава. инам арамад аз умми Саудо ТВ занг занед. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. дӯстон, квартираи фурӯшӣ қабул кардем ки дар шаҳри Турсунзода, регари пешина. нархҳои зур мондесем. пасредни раз ҳамин хонаҳоро бисёр авон кесай, арзоноша боз зиёдтар қабул кесем бача азиз. можес бо комментария шава ки Саудо ТВ хонаҳо қиматан. и хеле нархҳо редка мешава. аида мақсад арзонша не может ёфтам бачаҳо, не может. як ҳуҷрага квартира 6 этаж 42 квадрат. 4 микрорайони шаҳри Турсунзода 230 000 нарх. просто ремонтдорай, медонен, ремонтдор. хонаи фурӯшӣ дар Турсунзода як ҳуҷрага 6 этаж 42 квадрат мебошад. таъмири аъло дараҷаи олӣ дар назди мактаби 75. табобати клиникаи вороруд мега. яъне ки адресо маълумоти бештар тариқи рақамҳои ватсап 900 ахирош 990. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки се ҳуҷрага квартира 17 этаж 53 квадрат метр. зарнисор, шаҳри Душанбе, дар Зарнисор, назди кабинет назди поликлиникаи 14 бача азиз. 235 000 сум нарх. рақамҳои ватсап 50 ахираш метавонем бо маълумоти бештарша бигирем. назди поликлиникаи 14 бачаҳо, поликлиникаи 14 гуфтам, хато кардам, бахшиш. хоб Зарнисор, доми мастерок, 17 этаж, лифт через месяц мега. хулас баъди моҳ мешава. обсвет хай ҳастай. хоб маълумоти пураша бигирен. 53 квадрат 235 000 дар Зарнисор, Зарафшон, пеши
пасволсвай Америкаву Узбекистонда қарор дорад. Бачаҳо азиз, хулас занг занед. мегзарем ба нӯҳумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ астае ки дорои 4 комнат, масоҳати 10 сотиқ замин, шаҳраки Шайдон, кӯчаи Қарабоев, ноҳияи Ашт. ба фикрам тарафҳои Ҷиргатола дохил мешавад. ҳамин хеле бачаҳо не. 230,000 нарх, 10 сотиқ, 4 ҳуҷра. хишти пухта, коробка ҳолат, тиреза дар часпандагӣ, киришаи фасон. хона бо нақшаи 4 ҳуҷра ва як таҳхона. участка 10 сотиқаи, ҳуҷҷатҳо ҳастай, сатҳвозаҳаи об ва барқ ҳастай. вараи ҳоҷатхона кардагиян. хоб тайёрай хулас ҳамин ҳолат 230 боз як чинимчи арзон мешава. аз номи Саудо ТВ дӯстон метонен занг занед. лайкотон рамонен, лайко рамонен, подписатсия кунен. мегзарем ба даҳумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Ҳисор, 6 комната, 6 сотиқа, Ҳисори Гисарҳардшага. фурӯшӣ, ремонт кардагӣ, об, свет ҳама вақт ҳастай. бассейн бодура, шароитҳои хуб қатъияй, дарахтҳои мевадиҳанда ҳастай. хоб боз маълумоти пураша тариқи WhatsApp. одамои серьёзни зангзанагар маълумоти бештарша мегирен. видео мехоҳен, суратҳои далшӣ мехоҳен. хоб усш кори харидоро. Саудо ТВ як вазифа дорад. фақат рекламагузорӣ мекуна, қабул мекуна, реклама мекуна. вақти реклама кардем саудогар бо харидор яъне ки шинос мешавад. аз мо навор кардан, аз шумо дастгирӣ кардан, фақат бачаҳо аддушӣ дастгирӣ кунен, аддушӣ. мегзарем ба 11-умин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ астае ки 5 комната, 2 сотиқа, кӯчаи Дӯстӣ, хонаи 133, шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина, 350,000 арзиш. ассалому алайкум мардуми Саудо ТВ мега. хонаи мо Суруға, хоб шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина, кӯчаи Дӯстӣ, хонаи 133 ҷойгир астай. масоҳати хона 1.5-2 сотиқ замина ташкил метиҳад. ҳуҷраҳои хона калон сохта шудагӣ иборат аз 2 ҳуҷра, 1 меҳмонхона. яъне боз маълумоти бештарша метонен занг зада бигирен. навор чӣ хеле бачаҳо, видео маъқул шуд ё не? хонаҳо арзонанд, қиматан? ҳатман ва ҳатман комментария кунен. чанд сотиқ дар корай, чанд квадрат дар корай, ҳамаша коммент кунен. далши видеои пагара жда кунен бачаҳоша. мегзарем ба 12-умин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае ки масоҳати 15 сотиқ замин, дорои 7 ҳуҷра. анамана бигириш. қизилқалъа, шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина, 350,000. ассалому алайкум мардуми хонахар мега. хонаи мо масоҳатиш калонай, 15 сотиқая, 7 дар хонаи зур кардагиам, гирди атроф маҳкам кардагӣ. дорои 7 хона, 4 дар хонаш ремонт, 3 дар хонаш нотамом, гирду атроф маҳкам. дарвоза дора, ваня, ҳоҷатхона, оғил детажа, дарахтҳои мевадиҳанда дора. хулоса ҳамин хеле гапҳо. одамои серьёзни 350,000 да савдош мекунем. боз як чинимчи худо хоҳад арзон ҳам мешавад. ва дӯстон мегзарем ба 13-умин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшӣ астае ки як 2 ҳуҷрага квартира. квартираи фурӯшӣ 2 ҳуҷрага квартира ки масоҳати 45 квадратни метр дар сеюм этаж, мелкомбинати шаҳри Ваҳдат будааст. нарх боша 314,000 сомон будааст. срочна фурӯшӣ хона ҳама чиз дора. холодильник, кухни, гарнитур, телевизор, плоски. хулоса ҳама шароитҳо ҳастай. метрои зиндагиро сар мекунӣ. нарх боша 314,000 сом. ва дӯстон навор ҷамъбаст шид. видео чӣ хел шид? маъқул шид, нашид?
лайк монден намонден, то охира тамошо карден накарден, фикротона комментар якнен. Ами канали мо даку бачо чем подписаться лайк важнее. Подписаться мекнен барои хутонай вақти видео кардем. Зинда бошем бачо, то навори бад.